Алҳамдулиллоҳ вассалоту вассалому ало расулиллоҳ. Дуруд ва раҳмати Аллоҳи меҳрубон ба ҷамии он бинандагоне, ки чӣ дар дохили кишвар ва чӣ дар хориҷи кишвар ҳастед. Ҳар ҷо бошен, Аллоҳ ҳофизи шумо бошад. Бародарони азиз ва хеле гиромӣ, як суоли таъҷилӣ, бигем, барои мо омадааст ва албатта бояд ки зарур ӯро мо ҷавоб гӯем. Ин суол, бародарони азиз, часпонидани мӯи сар. Албатта, ин чизҳо имрӯз хеле маъруфу машҳуранд, вале аз мо пурсиданд, ки аз нигоҳи дин оё ҳамин дуруст аст ё нодуруст. Бародарои азиз ва гиромӣ, албатта, дуруст аст. Яъне ин дар, бигем ки, офариниши Аллоҳи меҳрубон ягон тағйироте ворид намекунад. Чӣ гунае ки вақте ки шайтон, лаънати Худо бар ӯ бод, вақте ки аз даргоҳаш Аллоҳи меҳрубон ӯро ронд, ӯ дар пеши худ тасмим гирифт, ки ман, мақсад, бандагони тура аз роҳи дуруст ба роҳи хато мебарам, бандагони тура намегузорам, ки барои гуноҳҳошон тавба кунанд. Ва ҳамчунон дар пеши худ тасмим гирифт, ки ман дар хилқати ту, дар офариниши ту тағйирот медарорам. Ва ира аксари муфассиро ва муҳаддисо тағйирота чӣ гуфтанд? Гуфтанд, тағйирот ҳамин аст, ки вақте ки як нафар дар мӯйҳои худ, яъне бештар инҳо занҳо ҳастанд, мӯйҳои худ чонда мӯйҳои дигареро изофа мекунанд, ки мардуми тоҷики мо мӯйҳои улама мегӯянд, ё ин ки абрӯҳои худшона имрӯз ба покизагӣ мегиранд ва абрӯҳои нав мегузоранд, ё лабҳошона, мақсад, тағйир медиҳанд, ё пешҳои барошона тағйир медиҳанд. Ана инҳо дар ана ҳамун тасмиме, ки шайтон гирифта буд, ки ман тағйирот медарорум, инҳо тағйиротанд. Вале ине ки, мисол, мӯи сарат, мақсад, дар ҳамин ҷои худаш мечаспонанд, инҷа дар ягон тағйироте нест. Ҳатто дар Дорулифтои Миср омадааст, ки Худои меҳрубон инсона зебо офаридааст. Яъне вақте офаридаш, вай мӯи сар дошт. Бубинед, ва вақте ки ҳамин мӯи сар агар набошад, одама аму ҳусну ҷамолшам ҳатто аз байн мебарад. Ба ин хотир, яъне дар ҷои ҳамоне ки Аллоҳи меҳрубон ҳамин мӯи сара офарида буд, мо, мисол, аз қисмҳои хоб пушти сар аст, хоб паҳлӯи сар аст, мегирем ва дар пеш, мақсад, онҳоро мегузорад. Ин як пешравии тибби имрӯза аст, вале ягон тағйироте нест. Ҳамун ҳусни худододагира, мақсад, чӣ кор мекунем? Мо боз риоя мекунем, ки ҳамун ҳусни Аллоҳ додагӣ барои фарзанди одам, мақсад, аз байн набарад. Чӣ хеле ки як одама мебинӣ, ки, мисол, як лабуш мекана, ё як одама мебинӣ, ки, мақсад, як бинишай байн мебарад, ки ин дар замони пайғамбари Худо ҳам, саллаллоҳу салам, ҳам ин ҳолат шуда буд, ки ӯро аз нуқра карданд, баъдан бӯй гирифт, ба тилло бад гирифтанд, ӯро пайваст карданд. Ё мебинӣ, як гӯшаш нест. Инҳоро вақте дар ҷоҳои худаш барқарор мекунанд, ин тағйирот, бигем, дар хилқати Худованд намешавад. Ба ин хотир, бародари азиз, коштани, бигем, гузоштани мӯи сар, яъне ягон гуноҳе надорад. Худои меҳрубон умри дароз, тани сиҳат, эмони комил насибтон кунад.